ҳамасола бо дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон дар ҳар иду айём ба оилаҳои камбизоат, ятимону бепарасторон ва маъюбон кӯмакҳои молию моддӣ расонида мешавад. ин иқдоми наҷибона ва хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллатро роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш сармашқи кори худ карда, дар арафаи иди Саиди Қурбон ба ин табақаи эҳтиёҷманди ҷомеа кӯмакҳои яквақтаи хӯрока расонида шуд. ёдовар шудан ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба чунин ашхоси ҷомеа кӯмакҳо расонида мешавад ки ин иқдоми инсондӯстонаро сарвари давлат ба ашхоси эҳтиёҷманди ҷомеа раво донистааст. имрӯз ин кори хайру савоб дар ноҳияи Вахш бо ташаббуси роҳбарияти ноҳия ва ташкилоту муассисаҳои ноҳиявӣ амалӣ карда шуд. хеле ки мушоҳида намудед, дар арафаи иди Саиди Қурбон тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалираҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳо, соҳибкорони ватанӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инчунин шахсони саховатпешаву эҳсонкор тасмим гирифтаанд ки ба оилаҳои ниёзманд, оилаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ кӯмаки яквақтаи моддӣ расонанд ва имрӯз ин ташаббус дар ноҳияи Вахш бо як шукӯҳу шаҳомати хоса рафта истодааст. қобили зикр аст ки ин амали хайру савоб дар заминаи ҳидоятҳои роҳбарияти сатҳи олии мамлакат бахусус муҳтарам Эмомалираҳмон роҳандозӣ шуда, дигар роҳбарони шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоту муассисаҳо дар арафаи ҷашнҳои таърихӣ ва идҳои миллӣ ба чунин табақаи эҳтиёҷманди ҷомеа дасти сахои хешро мерасонанд. кӯмакҳои яквақта аз қабили орду равған ва биринҷ ба 200 нафар оилаҳои камбизоати ноҳияи Вахш расонида шуда, ба ҳар кадоми онҳо таманиёти сарвари давлат ва роҳбарияти ноҳияи Вахшро бахшида ба иди Саиди Қурбон расонидаанд. аз номи хизам аз номи аҳли оиламон ба ҷаноби олӣ муҳтарам сарвари давлат муҳтарам президенти давлатамон изҳори миннатдории худро баён намуда, дарои дастгир намуданаш ба оилаҳои камбизоат дар арафаи иди фитр миннатдории худро бепоён изҳор намуда, мехостам ки доимо он кас дар сари давлат бошанду доимо ба он кас кушоиш кор барои бахши иқбол шумутият. миллати тоҷик миллати тамаддунофар буда, бо нигоҳ доштани расму оин ва фарҳанги таърихии хеш дар рӯи олам шӯҳратёб гашта, ҳамин фарҳангу тамаддуни миллӣ ва ҳисси инсондӯстӣ аст ки миллати тоҷик рӯ ба пешравӣ дошта дар ҳар гуна вазъияти ногувор ба кӯмаки якдигар расидагӣ мекунанд ки ин аз оини гузашта ба насли имрӯза омада расидааст. масъулин зимни дастрас намудани кӯмакҳо иброз доштаанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш дар тамоми чорабиниҳо ва ҷашну маросимҳо аз оилаҳои камбизоат бепарасторон аёдат намуда, онҳоро дастгирӣ менамоянд. ба иттилои масъулин то имрӯз дар ноҳияи Вахш ба зиёда аз 500 оилаи камбизоат кӯмакҳои пулию молӣ расонида шудааст.